Дар солҳои 80 то 90 яке аз сухангӯҳои доимии Наҳзати Исломӣ будам, ки дар тӯи маъракаҳои мардум масалан суханронӣ мекардам ва аҳли калонсо, хусусан муллоҳо, хатибҳо маро хуб мешиносанд. Ва ман то лаҳзаи охир қатъи ҳамин ҳизб будам. Ҳатто баъде ки ҷиноятеро ки ин генерал кард, ман дар хориҷ будам. Дар он ҷоҳо сару садоҳо ва таблиғҳо дигар аст. Аз аввал гумон кардем, ки шояд ягон иштибоҳ аст. Вақте ки рафтем ба пеши грезаҳои Наҳзат, хусусан Кабирӣ, ё онҳо иқрор мекарданд, ки ҳамин кор шуд, гуфта, яъне чизи таҳмат нест. Баъдан мо бовар кардем, ки дар ҳақиқат ҳамин кор рӯй дода будааст ва онҳоро ҳатто ман пешниҳод кардам, ки ин кори шумо хуб нест ва ин кори шумо давлати моро беобрӯ мекунед. Ҳар як хонада як камбудӣ аст. Намешавад, ки мисол камбудии бародар тав хати ҷанг кунӣ, бародар як ҳамсояи дига бигӯӣ, ки мо ҳамин хел, яъне камбудӣ дорем, хута шарманда расво кунем. Ҳамин аст маъно. Вақте ки мерад дар хориҷу асрори давлати Тоҷикистон ва камбудиҳоро дар пеши дигарон мегӯй, ин масалан бадном кардани худи миллати тоҷик аст, миллате ки ҳазорҳо сол дар таърих ба номи нек шинохта шудагист. Онҳо гуфтанд, ки мо агар бигардем, бирем, моро мегиранд, ҳабс мекунанд. Ман гуфтам, ки не, ман шунидам, ки ҳамаро авф карданд, касе ки ба ихтиёри худ бармегардад. Ман ина меравам, гуфтам, аз ин зиндагии ғарибию дар назди мардум гӯё ки муттаҳами як бурданон шудан, ки ҳоло мегӯянд, ки дар он ҷо хуб зиндагӣ мекунанд. Дуруст аст, оилаи Кабириву баъзе роҳбарони пулдори ҳамун Наҳзати Исломӣ хуб зиндагӣ мекунанд, аммо садҳо оилаҳое ҳастанд дар он ҷо, ки ба як бурданон зоранд. Ҳамун як миқдор метиҳанд, шу ба мисли як масалан греза, дар ба мисли ҳам як маҳбас бигем, чун масалан симхор гирифтагӣ буд хати аҳлу байт, чун дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. Хеле нест, ки оё озод бошанд. Масалан, ҳам чанд пуле дар он ҷо. Хеле дуруст, ки Аврупо бой аст, онҳоро гишна намемонанд, аммо ки хеле ӯ як ҳастӣ дошта бошанд, як ҳайсият дошта бошанд, ҳам тари як одаме, ки як гадое, ки дар он ҷо меою талбанда мешавад, ҳам хел зиндагӣ мекунад. Мо воқеан вақте ки 40 сол дар ҳамин Наҳзат, аз соли 78 ман яке аз муассисини Наҳзат ҳастам, мо дар аввали хеле фикрҳо надоштем, моро фиреб карданд. Аксарияти мардум, ҳам 20 ҳазор, 40 ҳазоре, ки мегӯянд наҳзатӣ, аксарият чоли пурси онҳо намедонистанд, ки мақсади Наҳзат табаддулот асту давлатгирӣ асту куштор асту дигару дигар. Ҳатто ҳамун воқеаҳое, ки дар соли 92 рӯй дод, онҳоро дигар хел шарҳ медоданд, ки гӯё дигарҳо сабаб шуда бошанд. Имрӯз ин филми хиёнат хеле чизҳоро, хеле чашм моро кушод. Ман ҳам ҳатто ки бо вуҷуде ки қатъиан мо будам, дар ҳамин корҳо иштирок кардем, аз бисёр чизҳо бехабар будем. Барои ҳамин ман умед мекунам, ки ин филм борҳо бо намоиш дода шавад ва аз ин мусафедое, ки дар инҷа, ман ки мусафед ҳастам, хусусан аз домлаҳо, хатибҳое, ки дар инҷа истодагианд, масалан ҳамин хел илтимос дорам, ки ҳамин чизҳои дидагию шунидагӣ ба мардум бирасад, ба мардуме, ки ба ахбори омма ва қасар кор надоранд, телевизион тамошо намекунанд, дар масҷидҳо ҳастанд, дар ҷанозаҳо ҳозир мешаванд. Ин вазифаи ҳар касе мо бояд, ки худшиносии миллӣ дошта бошем. Ира ман аз қалби худам мегӯм, аз дилам мегӯм. Ман инҷа ягон чиз нанавиштам ва тайёрам накарда будам ин гапҳоро. Ёра Худованд дар дили ман меандозад, ки ба шумо бугӯм, аз ҳамин минбар истифода кунам. Мана ҳамчун як шоҳиди зинда бибинед, ки ман рафтаму дидаму пушаймон шудаму гаштаму омадам. Ин гапҳоеро, ки инҷа мегиранд, мебаранд, дар онҷо намоиш метаванд, ҳамон чизҳо дар ҳақиқат воқеият надорад.